ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва шахсоне ки айни ҳол моро гӯш доред. Шумо дар шабакаи Корвони Умр ҳастед ва шахсоне ки айни ҳол дар Федератсияи Русия ҳастанд, муҳоҷир ҳастанд, меҳнат мекунанд. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, ин наворо то охир хуб гӯш кунед, баъдан ба инро дӯстони худ бирасонед ки хеле муҳим аст. Бар ҳамаи мо ва шумо маълум аст ки муноқишаи байни давлати Русия ва Украина аллакай рӯз то рӯз авҷ гирифта истода аст ва тоҷиконе ки дар Федератсияи Русия ҳастанд, фуқаро, яъне ки шаҳрванди ана ҳамин давлат мебошанд, шиносномаи русӣ, паспорти русӣ доранд, оё маҷбуран ба ҷанг бурда мешавад ё ин ки бо хоҳиши худашон. Аллакай то имрӯз ягон ҷавоби пурра бар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр нагардид, вале як хабари хеле муҳим аст ки бояд ҳамаи мо шумо донед. Дар байни мардум ва дар хабарҳое ки омадааст, ҳар шахсияте ки ҳар шаҳрванде ки бо хоҳиши худ ба Украина ба ҷанг аз сӯи Федератсияи Русия меравад, бар ӯ дар тӯли 3 моҳ аллакай паспорти русӣ гражданство дода мешавад. оё ин то кадом дараҷа рост аст, то имрӯз ҳеҷ касе намедонад. фикр мекунам ки ин суханҳо ғайр аз сухани бофта, ғайр аз хабари бофта дигар чизе нест. баъдан давлатҳое ки дар Осиёи Миёна дар СНГ қарор доранд, 4 давлате ки номбар мекунам, ана ҳамин 4 давлате ки минбаъд номбар мекунем, ҳар шахсияте ки дар тӯли 10 соли охир паспорти русӣ қабул кард, паспорти русӣ гирифт, онҳо ҳатман ба ҷанг меравад гуфта дар хабарҳо нашр мегардад. давлатҳои СНГ, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистону Қазоқистон, ҳар шахсияте ки аз ана ҳамин давлатҳо бошаду дар тӯли 10 соли охир паспорти русӣ гирифта бошад, онҳо бояд ба ҷанг аз сӯи Федератсияи Русия ба Украина раванд гуфта дар хабарҳо маълумоти бештарро медиҳанд. аммо сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки ҳар шахсияти, ҳар шаҳрванди тоҷик агар ба ҷанги давлати Русия равад, мақсад бо хоҳиши худаш, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ маъмурӣ кашида мешавад гуфта хабар медиҳад. хуб фикр мекунам ки барои як паспорт шуда ҷони худро аз даст надиҳеду баъдан ин хабар хеле хабари бофтаву сохта аст. худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад. худованд дар рӯи дунё тинҷиву осудагӣ, оромиро насиби ҳар як давлат кунад. Тоҷикистони азизи мо ҳамеша сулҳу субот пойдор бимонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.